Бисёр гап зада наметавонам, аммо як чизро мехоҳам нишонтон дам: қадри маъюб дар Аврупо. Иҷа дуюм аст, ман қарор дорам дуюм этаж. Хоб, мебинем то дуюм этаж. Ин коляска ҳаст, коляска релес дорад, барое ки ба фикр меояд, дар иҷа ё дар иҷа як маъюб, ягон маъюб зиндагӣ мекунад. Ин релес мефурӯяд. Онҷо токам дорад, дидастена, токда подключать шидагия, электрикия. Мефурӯяд, ток мехӯрад. Иса якум этаж, якум этаж бо ток мехӯрад, ки здесь релес дорад. Аррача дари калисош меқапад, дар иҷо калисо меқапад. Хе, калисо дора, пӯшида мешавад, поён пӯшида мешавад. Би ҳамроҳсоз калисоша бигирем, то ки маълум шава барои шумо. Кутоҳакак ина дида истоде, калисош чӣ хеле мепӯшад оҳанда иҷа. Ва иҷа мотор дорад поёнда, ина мотораш релеста раҳ мегардад. Хулас, хел маъюб ӯро ҳуй мекунад, креслора хел ҳуй мешавад, поёнда маъюб мешина. Ва иҷа не джойстик дорад, ҷодай кадом тараф дай управлять мешуда. Хулас, як оҳанча дора, пеш мекунад, баъд мефурӯяд. Ина хос барои хотири ҳамин этаж да маъюб зиндагӣ мекунад, барои ҳамун сохтагиам. Нета мефурӯяд, маъюб мефурӯяд. Маъюб эҳтиёҷи ягон одам надорад. Мефурӯяд, меояд дар иҷа. Хоб, коляскаи маъюб зиминда мерасад иҷа. Ина иҷа бо хеле чиам дора, расид ман мешава, мечиқа, чиқ мега, уже мемирад. Ай дуюм этаж агар ҳам хеле маъюб хел кунам, агар маъюб дар ҳамун панҷум этажам боша, домое ки пеш сохта шидагӣ аст, гӯем, домои кӯҳна бигем, ки расчёти сталинский домо бигем, ира мешава. Чӣ мекунам? Дуруни домода ҳар як агар панҷум этаж да маъюб боша, яъне ҳам хеле аппарата насб мекунанд то панҷум этажа, то чорум этажа. Ин домо чор этажа, то чорум этажа насб мекунад. Бигем, ки маъюб ҳамхел сувор мешавад, дар ҳамин мебирояд. Иҷа дар дуюм этаж будааст, ман омадам, случайно дидам, дар дуюм этаж будааст. Ва бибинед қадри маъюба дар Аврупо, бибинед, чӣ қадар қадрш мекунад. Яъне барои зиндагии ӯ осон шидан, барои ҳаёти ӯ осон шидан, ки касе азоб накашад, бигем, хеле аппаратҳо сохтагӣ ҳастанд, специально ёфта, фикр кардагиам. Ранги мо хов намераванд, ё фикр мекунанд, меомӯзанд, месозанд. Бибин, то дуюм этажа, бигем, ки тов мехӯрад, то дуюм этажа амо коляскаша қатъи маъюб. Уҷаам коляска қатъи медрояд, коляска медрояд, дар амо мешини коляскат қатъи. Бигем, ки осон. Ва лифт надоранд и домо, барои ҳамаам хеле сохтагӣ. Яъне хеле чизоро баъд аз мебинӣ, мегӯӣ, ки воқеан ҳам як маъюб, як инсони инвалид дар як кишвар қадри худша ва қимати худша дорад. Дар Тоҷикистони мо на раҳ доранд, на дигар чиз дорад. Аммо дар инҷа мебинем, бибинем, барои маъюбо чиҳо месозанд, чӣ корҳо мекунанд. Инам хел домода агар ҳар як домеда як маъюб, бигем, ки мекӯча мерава, агар хонаш сеюму, чоруму, панҷум этаж боша, фарқ надорад, барои биромадани маъюб, яъне аз ин чиз аз тарафи давлат бепул оварда насб карда мешавад, бепул, бе ягон чиз, барои биромада фуромадани як одами маъюб. Хонатон обод боша ва фикр назартона метавонед зери коммент бинависед.